салому алайкум тамошобинои азиз. Умедвор ҳастам сиҳатманд бошен, тандуруст бошен. навори имрӯзаи мо худо хоста боша қисса мекунад тамошои бигем дашти даман кӯҳкӯсор ҳамроҳи давлат бародари азизи гиромӣ як камиҷа силушай назадем сарпачақ. ҳамроҳи шумо тамошо мекунем яке дар пеш ягон ҷондори адир боша, ягон бизи морхӯр меган. агар ки боша ҳамроҳи шумо якҷоя тамошо мекунем. давлат ҳамиҷа дидбонгоҳи ту? бале ҳамиҷа тамошо мекунем. бисёр мешавад ки бизо ба ин минтақо мегзаранд, мебинем. мо мисол ҳаррӯзаша мебинем. ҳаррӯза? бале. дӯстои азиз, ҳоле тамошо кунед. яке наворда шумода нишон медиҳем бизои адира. бизи морхӯр меган. инҷа деҳаи ёл аст, ноҳияи Шамсиддини Шоҳин, вилояти Хатлон, Тоҷикистони Биҳиштосо. имрӯз 3 феврал соли 2023. хубии ғурури фасли зимистон. табиат ҳама барфпӯш, ҳаво сард, ҳама ҷондорои табиат мушкилӣ доранд. як норасоии об, норасоии алаф ба ҳайвонотҳо мушкилие пеш овардагиай. хуб ба ҳамон хотир ҳастанд бародарое ки барои ҳамо ҳайвонои табиат каву хошок метаҳанд, дон метаҳанд ва аз нобудшавӣ нигаҳ медоранд ҷондорои табиата. хуш ба ҳоли касое ки барои ҳифзи табиат, барои ҳифзи муҳити зист меҳнат мекунанд, машаққат мекашанд ва табиата аз нобудшавӣ нигаҳ медоранд. тарма меган ира, дӯстои азиз, тарма ё тармафироӣ. баъзе дӯсто хоҳиш мекунанд, мегӯянд ки тоза ба лаҳҷаи мардами ҳамин тагнов гап биза. рости гап, агар ба лаҳҷаи мардами тагнов гап бизанем, бисёре аз тамошобинои мо намефаҳманд ки чӣ гуфтаи туӣ. ира мардуми мо мегӯяд ки арч канд. ҳамин барф рехта истод ба поина, мардум мегӯяд арч канд. ҳарчанд бигем сардиҳои зимистон паси сар шудан, сардиҳое ки як 10 рӯз пеш буд паси сар шудан, лекин дар адир ҳаво бениҳоят хунукай. алов кардем. аниқтарш давлат алов кардааст дар дидбонгоҳ. ана бизо метаванд диди, якта, дута, сета, 4, 5, 6, 7, 8. уш такай. айне ки бовар ки бисёр хушрӯ. бизои адир. ин бизора дӯстои азиз морхӯр мегӯянд. намедонам ки морхӯр чӣ маъне дорад.
ҳай дӯстои азиз, тамошои мо ҳам ба ахир расид. Вақти кори давлат ҳам тамом шудааст. Давлат мерава поинтар, дигар ҷо доштааст, айҷа тамошо мекунад. ҳама мерам тарафи хона. Давлат панот ба худо. хуб бародари азиз, Зинда бошӣ. Раҳмат барои ки нишон додӣ ки дар кӯ местан тамошо кардем. Хеле лаззат бурдем мо. саломат бошед, саломат бошед. Панот ба худо. Хуб, ҳама ин тараф мерам. хуб, панои худо. Панои худо. Худо нигаҳбон. Хуб.